Ассалому алайкум, подписчикои муҳтарам, хуш омадед ба канали мо. Бародарон, ман гуфтам дар бораи радиатор як видео кунам, ки мисол 5 причинаe ки радиатор харидан дар кор нест. Баъд хай бо як вариант гуфтем, як варианти дигар интихоб барои шумо бифаҳмонем. Бози хуби хуб печко инамиро рафтестиям. Инами иранскиам нағзан. Дистритина инами агар шумо интихоб кунед беҳад хубай, ҳам соединенишам осонай, ҳам экономичнияй, 1,5 киловаттай. Ана 1,5 киловатт хубиш яке ки 24 соат агар гирён боша 15 сомон кор мекунад. Не ки дуташам мекиши, бо вообще экономични мешава. 7,5 сом мешава. Хабаравай интихоб кунед ҳам печкара, вариантиш хуби бадай. Иншаллоҳ раҳмат мегӯяд. Подключениш ҳам сетами кнопкача дорад, сета тарсим да инҷа сахт мешава, як таги ай шнур мебиёяд даами. Исш як гарижа хеле перемичка рафтаги. Тамом. Перемичка рафтаги, та шнура рафтаги, як таги прамой омадаги даами переключатель, айҷа ман ки перемичка рафтаги. Короче, ҳами чиз осона интихоб кунед ҳамира. Бародаро, иншаллоҳ раҳмат мегиред. Беҳтарин печка ози ҳамиро рафтесад. Хуб, раҳмат ки бо мо ҳастед.